يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول. Happy birthday, happy birthday. Компьютер, компьютери золотой, комфортный бошад. Нами чӣ меганаш? Мышкаи радужный, не? Золотой. Бо чӣ? Наушники, Золотой? Чи, наушники самые мощные. Угу. Чӣ меганаш? Бо микрофон. Хуш. Ҳамон хеле наушникҳо ки микрофон доранд, намешавад? Меша, меша. Чи, Бо чӣ? Чӣ меган? Ганаш бо ята дига. И бо ята дига. И хеле тупча. Угу. Медони ки мехара ура? Назир Бехаб ка, бачаам, гап занаку, чӣ мефураш? На, ура Назира мехара, тупчаи мара. Та якҷо медони, Назира мехара? Ту гуфтиш? Не, ман нагуфтумш. Ӯ худаш гуфт. Ту гуфтест, ки Назира мехарам. Вале. Кӣ мехарад? Ман мехарамад. Ту мехарӣ? Ӯ худ се подаркара мехарӣ? Ова. Сеюм подарка. Ӯ Медони чӣ? Точно мехарӣ? О. Happy birthday, happy birthday. يا من صليت بكل Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз мо як фармоиши муҳим дорем барои писарчаи Зулайхо Маҳмадшоева. Писарчаи боно Зулайхо Маҳмадшоева имрӯз зодрӯз дорад ва мо хостем, ки як торти футбольный ба хости дили муҳаннад туҳфа кунем. Начинкаи ин торт Салому алейкум, гулдухтаракҳои хушрӯи ма. Ина ма корома тамом кардам, бекор шидам. Ака, кори Фаберлик ма пеш мебарам. Чанд қад шид, ки ба шумо тавсия надодам. Бисёр нависанд, ки апа, чӣ ба дига дар бораи кортон гап намезанед? Аз сабабе ки корҳом бисёр буд. Вақте ки ман съёмка дошта бошам, ай қафои реклама бошам, баъд бега хона меом, кори Фаберлик ма пеш мебарам, чунки кори Фаберлик реҷаи корӣ надорад. Агар шумо дар ягон корхонаҳо кор мекунед, мисол муаллимаин, духтур ё ки умуман ягон ҷода кор мекунед, ё ки бисёртар барои занҳои хонашин, дар хона бекорен, намедонед чӣ кор кунед, медонед, ки 24 соат телефон дар дасттон, даромада ми рилсҳоро тамошо мекунед, чем и хел беҳуда вақтона, умртона гузарондан, метавонед, ки дар командаи мо обуна шидан, барои худтона пул кор кунед. Фаберлик ранг солҳои пешина дигар хона ба хона намегарден. Дар ҳамин ҷотон мешинен. Фарқ надорад, шумо дар Тоҷикистонед ё ки дар Россия, ё ки дар кори онлайнӣ. Шумо да фақат телефон, Ватсап дар кораи, тамом. Синни солтон аз 14 то 100 сола. Студент духтарако, умуман кор барои тамоми занҳо. Яъне ки мо выбор намекунем: шумо коргарен, бекорен, боен, камбағален, ҳама барои шумо. Ҳама барои нафароне, ки цель дар зиндагӣ доранд. Яъне ки мехоҳанд миллионер шидан, иншааллоҳ. Фақат зависит ай худи шумо. Шумо маро мегӯед, ки апа, ман мехоҳам, ки имя дар командаи шумо регистрация бишем. Командаи ма, наставники ма, бигем, устоди ма апаи Мадинаҷонай. Чӣ ба апаи Мадинаро ман интихоб кардам? Барое ки апаи Мадина чем худаш командаша дӯст медорад. Ҳамаи кӯшишҳош барои командаша. Ягон наставник шуморо дар се каталог директор намекунад. Апаи Мадинаҷон дар тавво командаша дӯст медорад, ки дар се каталог шуморо директор мекунад. Яъне ки шуморо дастгирӣ мекунад. Просто фақат зависит ай шумо, хоҳиш ба кор кардан дошта бошед. Апаи Мадинаҷон худшон дар